лекин баъди пешниҳод шидан и бояд ки ба имзо бираса ба хизмат даъват намешавед. шумо метавонед ки дар дигар ҷойҳо кору фаъолияти худтона идома бидиҳед. ҳамон вақте ки фарзанди шумо дуюмгиш ба дунё ки омад, дар ҳамон ҳолат шуморо аз хизмат озод мекунанд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. тамошобинони азиз, ба маълумоти ҳамаи шумо як ахбороти муҳима расонида баъдан ба саволҳотон ҷавоб мегардонам. тамошобинони азизу гироми қадр, як хушхабари дигар, рӯзи финала аллакай аниқ кардем. нафарҳое ки мехоҳед аз конкурси ма билет харидорӣ кунед, билет ҳастай ҳозӣ. ба 1000 рубл 15 дона билетон метиҳем. номерои ватсапе ки дар рӯи экран мебинед, дар ҳамин номерои ватсап картаи Сбербанк ҳастай. карта ба номи Мунис мебурӯяд. сумтона партоен ва чектона дар ҳамин ватсап равон кунед. рӯзи 23 август ба вақти соати ҷумҳурии Тоҷикистон соати 21:00 дар ҳамин канал мо эфир мекунем ва финала мегзаронем. ҳаракат кунед, бидроен, билет бихарен, охири билето омадагиай. ҳаматонда удачи. мавзӯи муҳими имрӯзаи мо оиди боло рафтани пардохт кардани пули хизмати алтернативӣ. бисёри нафарҳо савол пешниҳод мекунанд ки оё ҳамин ҳақиқат дора ё ин ки не. оиди 51 000 сомон шидани пули хизмати алтернативӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон. тамошобинони азизу гироми қадр, ман хостам ки алоҳида видео карда бифаҳмонам ба шумо. чӣ хеле ки худтон медонед, айни ҳол ба маҷлиси намояндагони ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод шидагиай барои тағйирот ва иловаҳо ворид кардан оиди хизмати ҳарбӣ ва уҳдадориҳои ҳарбӣ. ба шумо гуфта мегзарам ки айни ҳол ягон тағйирот ворид шидагӣ нестай дар мавзӯи боло бурдани пули хизмати алтернативӣ. яъне ки чӣ хеле ки шумо фаҳмидаед 50 000 ё ки 51 000 сомон ҳамин чиз тасдиқ шидагӣ нестай. мумкин пешниҳод шида бошад, лекин баъди пешниҳод шидан и бояд ки ба имзо бираса ва дар қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон оиди хизмати ҳарбӣ ва уҳдадориҳои ҳарбӣ ворид шавад, лекин ҳозирашда ворид шидагӣ нестай. ба ҳамин хотир чӣ хеле ки худтон медонед, пули хизмати алтернативӣ 28 000 сомон буд, ҳамон қадар истодагиай. бародарони азизу меҳрубон, акнун ба қисми хондани комментарияҳо мегзарам. ба саволҳотон ҷавоб мегирем. доруҳои табиӣ аз ширкати шифофармо барои шумо. инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯйсар. инчунин доруҳо барои нест кардани простатит ва зиёд кардани қувваи мард. доруҳо барои нест кардани сангу намаки гурда. ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. инчунин нафарҳое ки мехоҳанд ҳиҷомаи бепул кунанд, шумо ҳам муроҷиат кунед. мирзоев нависонда: ассалому алайкум акаҷон, ман усол дар донишгоҳ хориҷ шидам. аз сентябр вастанавид кунам хондана аблава мехапа ё ин ки не. агар пеш аз сар шидани даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ ту вастанавид кунӣ ва студент бишай, ба хизмат даъват намешавӣ. лекин дар ҳолате ки даъваткунӣ ба хизмат сар мешававу ва баъдан ту аз паси вастанавидкунӣ бишай, дар ин ҳолат донишҷӯ нестӣ, даъват мешавӣ. исмоил нависонда: ассалому алайкум ака, граница гузаштан чанд маротиба мумкин аст? ман дубора гузаштам, 3 моҳ пас сеюм бора гузарам мешавад, ҳамаш граница гости буданд. илтимос ҷавоб диҳед, срочно илтимос. дар ҳолате ки шумо ҳамчун гости вориди Федератсияи Русия мешен, то муддати 3 бора ва сеюм бора ки аз Россия берун мебироен, баъди 3 моҳ ҳаққи ворид шидан доред. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, ман документ надорам, дар аэропорт ғам наметиҳам. дар ҳолате ки шумо аз таможни контрол мегзарен ва аз шумо патент регистратсия напурсанд, агар ягон проблема намешавад, агар ки бипурсанд, запрет на выезд мекунанд. камеди нависонда: раҳмат барои меҳнатат бародар, саломат бошӣ. ҳичи гап не, патент ки қимат чид мезанем, Европа, Канада, Қатар мерем. худо офаридааст, бо ризқу рӯзия, ягон ҷои зиқ шидан не, тем боли рубл 100 сум шидай. бале бародарони азиз, ҳар касе ки ҳамин гуна мафкураҳо дорад, ман тарафгори ҳамин гуна нафарҳо мебошам ки мефаҳманд, аз суханҳои мо, барномаҳои моро хуб қабул мекунанд. дар ҳолате ки дар як ҷо шумо кору фаъолият кардан натонистен, махсус дар Федератсияи Русия, шумо метавонед ки дар дигар ҷоҳо кору фаъолияти худтона идома бидиҳед. тем боле ки чӣ хеле ки худтон медонед, айни ҳол рубл рӯз то рӯз паст шидасай. як каси дигар нависондаи ака, мара додарам дар хизматай, агар биён мара мебарам пешаки. ассалому алайкум, ҷавоб интизорум ака. ва алайкум салом бародари азиз. дар ҳолате ки шумо дута писар бошед, яку якбора ҳарду шуморо ба хизмати ҳарбӣ даъват намекунанд. агар ки зиёда аз ду писар бошед, дар якҷоягӣ ду каса ба хизмат даъват мекунанд. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, ба Европа рафтан ягон роҳ дора?
бале роҳҳои бисёр дора. Агар ки шумо хоҳишманд бошед чӣ гуна ба Европа сафар кардана бихоҳед фаҳмидан, иншааллоҳ ки информатсияҳои нав ҷамъ мекунем, як видеои алоҳида мекунем. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум, ака фармони қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон барои даъвати хизмати ҳарбӣ то синни 29 сола гуфтесиян ва 2 фарзанддороям мебарам. Ҳамин гап роста, акаҷон, ташаккур барои маслиҳатҳои муфидатон. Бародарони азиз, ман дар ҳар як видеом қариб мегӯм ки ҳамин чизо пешниҳод шудагиай, вале ба имзо расидагӣ нест, тағйиротҳо ворид шудагӣ нестай. Дар ҳолате ки агар чӣ гапе мешава, иншааллоҳ видео мекунем, шумо ҳама информатсияҳои нава медонед ки аз канали мо дастрас кардан метавонед. Як каси дигар нависонда: ҳамиҷа ҳамамуна қабида ай вагон. Развалка саҳар қати ҳамамуна оварда документҳо 100% ай. Дар общагае зиндагӣ мекунем. Регистратсия ҳамуҷа ҳамамуна 5000 штраф кардесанд, не за што. Ман дар ин мавзӯъ мегӯм ки бисёри нафарҳоро бе ягон причина запрет мекунанд, бе ягон причина штраф мекунанд, вале бисёри нафарҳо боз менависонанд ки ин гапҳо дурӯғ ай. Лекин дар ҳақиқат ҳастай ҳамин чизо. Ин чиза нафарҳое ки дар Федератсияи Русия ба ҳамин мушкилиҳо дучор мешаванд хубтар медонанд. Дар комментарияҳои мо ба ин рӯзо чандин нафарҳо ҳамин суханҳоро менависонанд. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум, ака як писар дорам. Диюмаш моҳи октябр таваллуд мешавад. Агар таваллуд нашуда аблава қапат мебаранд хизмат ё не? Барои ҷавоб додан пешакӣ раҳмат. Бале, дар ҳолате ки шумо як фарзанд доред ва ҳамсари шумо ҳомиладор бошад, агар ба хизмати ҳарбӣ шуморо сафар баркунанд, ҳамон вақте ки фарзанди шумо дуюмгиш ба дунё ки омад, дар ҳамон ҳолат шуморо аз хизмат озод мекунанд. Файзиддин нависонда: хизмат кайсар мешава, меган доимӣ мешава. Роста як кайсорбон ҳамирам мегуфтем. даъват кунем ба хизмати ҳарбӣ. призофи тирамоҳӣ аз 1 октябр сар мешава. оли сар шидагӣ несте бародаро. матлуба нависонда: ассалому алайкум, акаҷон, мегуфтем агар ки 2 фарзанд дошта боша, падар ҷидо шидагӣ бошад, сари ҳар якташ ҷидо алимент меспорад ё ин ки не? Меган шароит надорад. дар ҳолате ки 2 фарзанд доранд ё 10 фарзанд доранд ва дар вақте ки мисол акти никоҳа бекор мекунанд бо тариқи ҳалномаи суд, сари ҳар як фарзанди ноболиғ, яъне ки ба синни 18 сола нарасида, бо тариқи ҳалнома алимент пулӣ ҷидо мекунанд. барои ҳар як фарзанд алимент алоҳида пардохт карда мешавад. тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем то наворҳои дигар. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.